ширкатҳои ҳавопаймоие ки дар масири душанбе Истанбул парвозҳо анҷом медиҳанд бо вуҷуди ҳамлаи шаби гузашта ба фурудгоҳи Отатурк барномаи парвозҳояшонро дигар накарданд. мусофирони ин масир дар Тоҷикистон тоҷироне ҳастанд ки барои хариди мол ба Истанбул мераванд. хориҷиҳое ки парвоз дар масири душанбе Истанбулро беҳтар арзёбӣ мекунанд ва онҳое ки тавассути фурудгоҳи Отатурк ба кишварҳои дигар парвоз мекунанд. ҳуҷуми интиҳории шаби 28 июн дар фурудгоҳи Отатурк ки даҳҳо қурбонӣ дорад, соҳибкорони тоҷикро ки бунёди тиҷорати худро бар асоси ҳамкорӣ бо тоҷирони турк гузоштанд, нигарон кардааст. вақте аз он тарафо мебёрем, дертар ки омад, уже нарх наво дига меша. соҳибкорони тоҷик ба хотири таъмини амният моли дилхоҳро ба воситаи интернет фармоиш медиҳанд. банки ами худам ами корвони худам ороӣ мекуне, баъд ваёма бароӣ мекунан он тараф вая борамон ороӣ мекунам, се рез ба мо мегирем. нигина мегӯяд моле ки тавассути интернет супориш медиҳад бидуни осеб то анбори бозори корвон мерасад. соҳибкороне ҳастанд ки тиҷоратҳои бузург ва силсила мағозаҳо доранд. онҳо молҳои серхаридорро худашон аз Туркия интихоб карда меоранд.